ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Қарор дорем дар метрои Волгоградский проспект ширкати ҳоҷиён, яъне ки ширкате ки граница мебара ба хости худо меёра границаи Қазоқистон пеш тарафи Эзенкиш буд, ҳозир тарафи Челябинск, яъне пеш 8,5-9 ҳазор буд. дӯстон ҳамия фаромӯш накунед, ҳозир Челябинск ки мераванд қимат аст. баъди ҳамин гап хабаре ки границаҳо маҳкам шудан ба хотири дур будан иҷа 1,5 сутка мерафта меомада, 3 сутка хай баъзе шофёрҳо бо шахонаш 2 сутка рафта омада истоданд. 17-17 ҳазор бо скидкаи хелози шофёрҳо хучонгоҳ мезананд ҳамроҳи бародаро. ин ҳамҷа бо бародарои топ чӣ меган кашира город кашира бодрингпаз, ина бодринги фаҳмидора ки мегӯе шефи калон Шарифҷон, шефи калон ака Шарифҷон ки салом кунанд. киян ҷуродбонда салом шугун ё ҳама салом бачаҳо. акбаршо Сияршо Шарифҷон чӣ роҳе кине бодринг. дӯстон азиз шӯхӣ мекунем рақамҳои 0500 ки мебинед граница ба дили пур ширкати ҳоҷиён. ман 2.5 сӯ қачун кор карда шудам. бародаро ассалому алайкум я бурга бахшиш. ҳамин акун намедонам аҷо шуморо ютуб дида омаде ҳамин ширкати ҳоҷиён ютуб шумо ҳоз қатъи шо суҳбат кардед. чанд сум шуморо гуфтанд? 16 шуморо ҳам чӣ шумо бо дамадед маде истиба шуморо ҳам чӣ шумо Москвада ё яъне ки иншоаллоҳ мебаранд меёранд иҷа, яъне ки мошинои ҳоҷиҳо ҳастанд иҷа дар маршрутка мебинед ҳамаш ӯзбек бачаҳоанд, дар иҷа тоҷик бачаҳо, барое ки баъд шумо дара чӣ мега нацисти намекунем хубтар аста намедонем хел. ака шофёр астан кунем ака дар чанд рӯз мерем биё гап занем тараф гап занем. салому алайкум бародаро. 2 рӯз 2.5 рӯз да мерем меоед. мақсад дара саго мехапанд чӣ мегам ҳамаша мо худмо чӣ мекунем ҳамаша хештаворанд хештавор мерем меоед. тоҷикиш мегирем. агар ки дар ҳолате ки депортатсия видварен дошта бошанд дар ин ҳолат чикор мекунед? дар ин ҳолат намешавад. қадом ҳолатро шумо ёрдам карда метавонед? видварен я коғаз дошта боша намешавад ака. ӯ дурӯғ аст ки мебарам меёрам мега ӯ дурӯғ аст ака. қадом ҳолатро ёрдам карда метавонед? ин ҳамин безакме боша мебарем меёрам. яъне ахир 6 моҳ чи 1 сол 5 сол 6 сол бошам ҳамаш хештаворанд дар граница. масъалаи риш ҳамин телефонковӣ чӣ хела меҷа ака ҳаракат карандаку бериш бо беҳад созайда барои ки як мошин медуроем як пассажира муқаффа бояд ҳама ждат кунад. як кас бора ҳама баро ки саломат калон қати мебарем да. хуб ин ай бародарон талаб кия хеле талаб шуё ака аҷо шумо диде омадед мо ҳамин ютуб дидем баланд гап зан ки ҷам тоҷикман деҳқони аламад ака бобоҷон гап зад мақсад мема бигирем ку мақсад сатҳои шоу мебаранд меёранд без ягон мушкилӣ. хай ина занг задем ина ҳақиқатан буда мошино Шарифҷон ба пеш ин ҳамин бачаҳо ҳамаш меоянд пеш хидр иншоаллоҳ бодринг роҳ город кашир аст. хуб дӯстони азиз ин аҷа тоже граница перескочили, да? Если кого-то не хочешь, не надо показывать. И на бачо узбек бачоан. По-узбеки погушу. این ماشین ازبکستانیه. آقا همه ازبکستانیه. اینا ازبکستان همه ازبکستانی عادل ماشین ما عادل. بعد آقا بابا جان باید چی گفتن امروز مقصد شما را فراد کردگیم مقصدش که نرخ ارزان شید. چند سوم با چند سوم شید؟ کارچه 17,500 بود. آب شیراز خود. حاضر اگر باید گرانس ناو رفته ایستیم. اوجا روی با 1000 سومی سکیتکا. یعنی 16,500. 16,500 میشه آب شیراز خود. برای همین شما را فراد کردیم که. آب شیراز خود چیه در نظر داری اکنون؟ گرانی سقطی. اتاق نه ما نرخ خودی 15,000 شید. اگر هم گرانس ما میرفتگی ده برام 15,000. نه با چلا میسرم همون 17,500. اگر چلا میسرم. اگر چه با میشه که اینجا میره اوجا میره. просто тест هر میتیا. اینجا تست هر میتیا فقط پیشکومه. برای همین پیشکوم بداگیش. پیشکوم با چند خبره بود دبلو نزنه بگم. نه هم 5-6 تا دم میگذره اوجام. در انگار میدروره تلفنشون میگیره یا پرایوت میکنه تمام. آیا تلفن‌ها هم پرایوت میکنن. بچه‌ها نگاه کنید بچه‌هایی که بسیار هستید همجا خواهش میکنم با دقت. میگیره تلفن اونمو بلالازار تماشا میکنه یعنی که چیزای جزیر یعنی که باز بسکت یعنی که همه بلالازار گفتن ده بسیار بچه‌ها همو میبخشه ازینی زوراجنی نه تماشا نشون ندی بچه‌ها را یعنی که سکس زنه که ارز با سکس خیلی همین چیزا نکنه یا که گروه‌های نالازم تماشا میکنه التماس همین چیزا نکنه این ممبر بشین هم امر معروف گوش کنید دیگه کار دیگه نداره خیلی همون لایک نجخه او لایک یک کد میزنه هم
меброя. ҳамаш мебурад. Вай кода шумоям моям намедунам то куҷа агачко медунам. ба ҳам хотир эҳтиёт бошед рақамҳо рӯи экран панҳо ту бахто об хиза кунед. Не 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 медонам ака не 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 доб ака дуо ай шумо ака. парвардигор сафед бахтор. Вали хуб Худо хайр кунад, я бачо бародарам. занг бизане. лайкон не забывайте, ина бачаҳо мошина мераванд, ин мошин бачаҳо сон бародаро панҳо ту бахто ага не тоси фри тоси худо нигардор. O'zbekiston avg'a. O'zbekiston avg'a, Tojikiston beraber. ҳозира биҷиқим. Не, муж без так, я дехониш мекунам ака. Хуб, дӯстон азиз, хела сёмка кардем, на бачаҳо я мошинаш рафт бахшиш. Я мошини рафт, ина мошини дидем сувор шуда ҳастанд, ина акай қиёмҷони мо ҳама вақт дар хизмати мардими Тоҷика. Ягон чӣ гуфтани ҳасти? граница арзон шид, граница. Бо арзон шида? чилам рафтем 16,5 ҳаққи мо бо 1000 сум муҷа медодем. Хуб. 17,5. ҳоз 15 шида? ҳозир 15000 агар ҳамон чида бигзаронем бо 1000 сум расход. Ҳам 15 16000. 16. арзон шид диге. Граница арзон шид. Худованд хайртон тия, барори кор, рои сафед. Ина бачаҳо мошини хун.